ҳайати расмӣ ва иштирокчиёни рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии Ӯзбекистон дар ҷумҳурии Тоҷикистонро роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав ва аҳли фарҳангу ҳунари минтақа бо шукӯҳи хоса пешвоз гирифтанд. Аз пазироии самимонаи мардуми меҳмондӯсти як гӯшаи Тоҷикистон аҳли ҳунару санъат изҳори қаноатмандӣ намуданд. муносибатҳои фарҳангии Тоҷикистону Ӯзбекистон аз қарни асрҳо ибтидо гирифта дӯстиву бародарии халқи ду мамлакат таърихи садсолаҳо дорад. баргузории рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Ӯзбекистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо дастгирии роҳбарияти олии ҳарду кишвар роҳандозӣ гаштааст, дар рушди муносибатҳои фарҳангӣ ва дӯстонаи ҳарду ҷониб такони ҷиддӣ мебахшад. Тоҷикистондамиз ду се рӯз аст ки мо бо барномаи ҳунарӣ меҳмони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастем. халқи ӯзбек ва тоҷик аз қадим бо ҳам дӯсту бародар буда чун як оилаи иттифоқ зиндагӣ мекарданд. мо бо Тоҷикистон на танҳо сарҳади ягона дорем, балки урфу одат ва арзишҳои монанд дорем. моро бо ҳам риштаҳои зиёди иҷтимоӣ, таърихӣ ва фарҳангӣ мепайвандад. дар даромадгоҳи шаҳри Турсунзода низ меҳмонони ӯзбекистониро роҳбарияти шаҳр, аҳли ҳунару санъат ва мухлисони сершумор бо самимияти хоса пазироӣ намуданд. ҳунармандони ӯзбек ба ҳунарнамоии ансамбли фолклории этнографии Қаратоқи шаҳри Турсунзода таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, якҷо бо онҳо рақсу шодӣ намуданд. рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Ӯзбекистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди минбаъдаи ҳамкориҳо ва табодули таҷриба дар соҳаи санъати театрӣ, сиркӣ, синамо ва нигоҳдории осорхона такони тоза мебахшад ва ҳамзамон риштаи меҳру муҳаббат ва дӯстиву рафоқати ду миллати бо ҳам дӯстро бо ҳам устувор мегардонад. Bizni juda yaxshi kutib olishdi. Biz bundan juda ham xursandmiz. моро бародарони тоҷик бисёр самимона пазироӣ намуданд. барои ман ҳамчун ҳунарманд ин сафар хеле хотирмон ва таъсирбахш буд. аслан мо тоҷикону ӯзбекон як қавму як миллат ҳастем, зеро урфу одати мо як аст, дину мазҳаби мо як аст ва як анъанаву расму одат дорем. танҳо бо ду забон гуфтугӯ мекунем. бигзор дӯстии мо поянда бошад, рафтуомади мо абадӣ бошад ва умед мекунам ки дар ояндаи наздик ҳунармандони Тоҷикистони ба мо дӯст низ бо барномаи ҳунарии худ меҳмони Ӯзбекистон хоҳанд шуд. барномаи консертии ҳунарпешагони ӯзбек ки маҳорати волаи худро дар рақсҳои ҷаззобу сурудҳои дилнавоз нишон доданд, аз ҷониби сокинону меҳмонони шаҳри Турсунзода ва ноҳияи Шаҳринав бо кафкӯбиҳои бардавом ва гулдастаҳои бешумор пазироӣ гардид. ҳунарпешаҳои машҳури Ӯзбекистон ба мисли Ғуломҷон Ёқубов, Севинч Муъминова, Анвар Собиров, Илёс Арабов ва ансамбли давлатии тарона ва рақси Ӯзбекистон дар назди мухлисони сершумори савту наво ҳунарнамоӣ намуданд. консерти ҳунармандони ӯзбекро зиёда аз 15 000 нафар сокинони гуногун миллати минтақа тамошо карданд.